салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатиро ҷавоб ба ҳамон саволҳои додагитон. Сар мекунем а якум савол. Номаш G Pro кони бодом нависагӣ будай. Савол додай: ака савол духтара маҷбуран ба шавҳар битиан агар ба ҷавобгарӣ мекашанд падару модари духтара ё ки не? Дар як ҳолат ба ҷавобгарӣ мекашанд падару модари ҳар ду тарафа, дар ҳолате ки агар духтар ноболиғ бошад. Дар ин ҳолат ҳам бачара ба ҷавобгарӣ мекашанд, ҳам падару модарша. А дар ҳолате ки духтар совершеннолетняя уже 18 болои, ин мутобиқи қонун ягон модда ва ягон чи наёмадаи ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Мисол агар маҷбураки шавҳараш битанд, духтар муроҷиат кунад ва падару модарша ҷавобгарӣ бикашанд. Дар қонун наёмадаи хеле гап нест. То ки низ совершенлетний набоша, ҳаққу ҳуқуқи муроҷиат кардан надорад духтар. ҳамон ҳолата метавонанд ба ҷавобгарӣ бикашанд. Мегзарем ба саволи дуюм. Шава додаи савола: салом, саволи ма чунин ай бародар. Ҳамин реперо ба зидди якдигаршон реп мехонанд, яъне дис мезананд. Агар ӯ да репаш ҳариф ша дашномо тияд, яъне ҳақорат кунад, ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ё ки не? Албатта ки як бор дига салом алайкум Шава бародар. Албатта ба ҷавобгарӣ мекашанд, барое ки шаъну шарафи инсона пас задан и бениҳоят ҷавобгариҳои вазнин дорад. Баъд шаъну шарафа решенияша суд тоқа мебурора. Мақсад ӯ мебинад чи ҳақорат кардагиай ё ки чӣ кор кардагиай, шаъну шарафи ӯра чӣ хеле пас задагиай. Дар ҳамин ҳолат суд ӯра ба ҷавобгарӣ мекашад. ира ҳуқуқу вайронкунӣ маъмурия дохил мекунанд ки ҷаримаш мекунанд. Мақсад ти як кас ҳақорат мекунӣ, вай мерава ай болои ту ариза менависад. Дар ҳамин ҳолат тра ба ҷавобгарӣ маъмурӣ мекашанд, штрафат мекунанд. Штрафаш хай уҷа суд худаш муқаррар мекунад ки чанд сум меспорӣ. Инам ҷавоб ба саволи ту. Мегзарем ба саволи сеюм. Номаш будай типа блогер. Савол додай: агар 16 сола духтар қатъи алоқаи ҷинсӣ кунӣ, духтар розӣ боша, ба ҷавобгарӣ мекашанд ё ки не? Агар ӯ несовершенлетний боша, ӯ худшам розӣ боша, дар ин ҳолат тра ба ҷавобгарӣ мекашанд. Ай 7 сол то 12 сол ай озодӣ маҳрум мешавад. Яъне ки то 12 сола тра турма мекунанд. Агар духтар розӣ ҳам боша. Бо ҳолатҳое ҳаста ки духтар розӣ нест, мақсад ту маҷбуракӣ мекунӣ амура қатъиш алоқаи ҷинсӣ, несовершенлетний. ин ҳолатда камтар статьяш баландтар ай бо ай 12 сол то 25 сол ай озодӣ маҳрум мешавад. ҷавоб ба саволи сеюм буд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Номаш навистагиай Студия Холов. Салом ака, хонае ки ай падар мерос мондагиай ба ду акаву додар. Хонаи додар документ надошта боша, метавона ака бигираш. Бародари азиз, салом алайкум. Худат савола права дуруст надодай. Ба фикрам ҳамин савола як бор хатам бифаҳм, намефаҳмам чӣ савол додагӣ. И хелае ки хона бе документ намешава. Кадом хона бе документ ай? Вақти хона бе документ боша, ту киҷо даъво мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Саволтан нодуруст додай, нопурра додай. Узр ки чӣ ҷавоб дода наметавонам аз саволат. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Номаш будай Тоҷикон TV. Дар ҷанг кор заниву ун намра, тра штраф мекунанд ё ки ягон чизи дигар? Дар ҷанг агар кор заниву ун намра, тра албатта ки ба ҷавобгарӣ мекашанд, штраф намекунанд. И ҳар як ҳами модда ба худаш бо қисм дорад. Чӣ хеле ки ҳами вариантаи А, Б, С, Д, ёрам ҳам хеле қисми 1, қисми 2, қисми 3 ҳам хеле дорад. Ҷавобгарӣ ҳар як қисмаш ҳар хеле, яъне ки озодӣ ба ҳар қисмаш ҳар хел маҳрум мекунад. Зависита ҷанги кардагӣ, ту барои чӣ ҷанг шидагӣ? Ту барои ягон чизи хита ба даст овардан қатъи ҷанг шидагӣ ё ки қасдан кардагӣ? Ба ҳамин хотир ё ба ҳамун қисмои 1, 2, 3 дохил мешаванд. Ҷавобгарӣ ҳар кадомаш ҳар хеле. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Салом алайкум бародар. Ҳамин саволи маро ҷавоб медодем. Вақте зану шавҳар ҷудо мешаванд, якта фарзанд доранд. Зану шавҳар даъво барои фарзанд кунанд, оқибат ба мард мемонад фарзанд ё ки ба зан? Дар ин бора мо чанд бор гуфта гузаштем. Мард дар ягон ҳолат ҳаққу ҳуқуқи фарзанда ба худаш гирифтан надорад. Гуфтагиам ки дар кадом ҳолат тоқа ҳаққу ҳуқуқ дорад? Дар ҳолате ки зан ба фоҳишагарӣ меравад, ба роҳи бад меравад, дар ҳамин ҳолат ай болои занаш ариза менависа, зан ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум мекунанд. Ба як ҳолати дигае ки мисол агар зан худаш шароит надошта боша ё ки маъюб боша, ягон бемор боша, зан худаш ариза менависа ки ман ай уҳдадории ҳамин фарзанд намебурам,
розием ки падар бигира фарзанда. Дар ҳамин ду ҳолат метавона падар бигира фарзанда. Дар дигар ҳолат баъди ҷудо шудан ягон роҳш нестае ки фарзанда бахчон бигиранд. То 12-солагии фарзанда. вақте ки фарзанд 12 сола шид, дар ҳамин ҳолат метавонанд ки бо ариза бинависа аз сари нав падар ба суд муроҷиат кунад. дар ин ҳолат хости дили фарзанда баъд гӯш мекунанд. мақсад ӯ то 12 сола расиданша суд ришад мекунад ки ҳамин фарзанд ба модар мемонад, падар ба ҳамин фарзанд алимент месупорад. ана вақте ки фарзанд 12 сола шид, метавонанд дар суд мисол даъватшон мекунанд, падару модарша ай фарзанд мепурсанд ки фарзанд кати ки будан мехоҳад. суд мепурсад судя кати падар мехоҳ ё ки кати модар. инам хеле ҳолат дорад. дигар ягон ҳолате нестае ки фарзанда падар бигира ба тарбияи худаш калон кунад, ба вояб расонад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Маҳмудов фамилияш будай. агар арӯста бизанӣ, карочи тай шаташ будозӣ, ягон одами бегона бинаву, мисол ҳамсояи ҳамун духтар боша, бирава аз рӯи мо шикоят кунад, ҷавобгарӣ дора ё ки не? албатта ҷавобгарӣ дора. ҳозира ҳамин ҷиноятое ки мо ба чашмон мебинем ё ки мехонем дар ҳамин сайтҳои интернетӣ, бисёраш даъво аз рӯи ягон ҳамсояшон. мисол як кас зада истад дар хонааш, ҳамсояш мерава аз болои ба ӯ даъво мекунад ки рӯз наметанам ё шабу рӯз ҷанг мекунанд, иша мезананд, ҳақорат мекунанд. мерава аз болош ариза менависа, ӯро ба ҷавобгарӣ мекашанд. мақсад ки ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. номаш будай Честен МС, ягон репер ба хиёлом. акай сорбон ҳами академияи военниро дар Тоҷикистон бихонӣ хуба ё ки дар Россия, ва ҳами тоҷик метавонад дар Россия академияи военни бихонад? албатта ки метавонад академияи военниро дар Россия бихонӣ. дар бораи хубиш дар инҷа бихонӣ, дар уҷа бихонӣ, шакли хоҳиши ҳар як таихтае ки шароитона нигоҳ карда дар Россия мехонӣ, дар Англия мехонӣ, уш кори шумо. ба фикри ман ки дар ватани худмон беҳтарина бихонӣ. агар мегзарем ба саволи навбатӣ. саволи навбатиро додай номаш Таҷшод. бародар як савол дорам. гуфтам як оила ду писар, не ки падараш вафот кардаги, дуюм фарзандаш 17 сола, метавонанд якумша гирану баранд ба хизмати ватан. ана вақте ки падар вафот кард, фарзанди калонӣ уже дар оила бигем пешбарандаи ҳамун оила мешава. мақсад ҳамун оиларо мехирона, мепӯшона, бардӯши ҳавай мешава. пешрафти оила, рӯзғор, хурду хӯрок ҳамаш бардӯши ҳавай мешава. дар ин ҳолат наметавонанд ки мақсад ӯро бигиранд хизмат баранд. барое ки падар нестай, ҷои падараш зиндагиро ҳамин фарзанди калонӣ пеш бурдестай. дар ин ҳолат ӯ фарзанди калонӣ метавонад ки ҳамхели як намуд справкаи инамира мерен хитона ба қайд мегирем. ҳамхели справкаи мерем ба прокуратураи ҳарбӣ муроҷиат мекунем. вақте ки падар ай олам гузашт, ду фарзанден, мақсад фарзанди калониро бояд хизмат баранд. ӯ ҳатман бояд бирава худша дар қайд бигира ки дар ҳақиқат падари ҳамун вафот кардагиай рӯзгори зиндагиро ҳамин худаш пеш бурдесай. дар ин ҳолат ҳамхели справкаш метан ай хизмати ҳарбӣ озод мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай номаш Шоҳмансур Сити будай. салом ака, чӣ хеле ки хитон гуфтен дар бораи духтари ноболиғ. агар алоқаи ҷинсӣ накарда бошӣ, бигӯянд ту кардай баранад милитсия дабит, яъне ки тӯҳматат кунанд. чӣ гап мешава баъд? бародари азиз, як бори дига салом алейк. дар ин ҳолат мо дорем суд экспертиза. ҳамин қад чиз барои доказат кардан басе. мебари духтара экспертизаш мекунанд, муайян мекунанд ки ки кати авай алоқаи ҷинсӣ карда. ҳамин худаш басе ҳамқа кор. мегзарем ба саволи навбатӣ. нависа як кас номаш Зенит. ӯ барномаи дигари дам ҳами бача савол дода буд. ба фикрам хуб бачаи фаъолаи барномаҳои моро ҳамаша тамошо мекунад. зинда бошӣ бародар. и футболистаи чия намедонам, номаш Зенит навистагиай фақат.
навистай зинда бошӣ акаҷон раҳмат барои саволомона ҷавоб метиҳем. Як саволи дигар, масалан ҷанге ки дар вай одамкушӣ мешавад як ба як ва боз ҳамин намуд бисёрӣ, яъне ки талпа ба талпа мезананд. ҷавобгарӣ кадомаш вазнинтарай? Савол аз студентои ғариб. номи асосии худам Некруз. номашам нависта будай ҷаидов Некруз будай номаш. ҷавобгарӣ ба ин ҷиноятҳо аки ҳамихелае ки вақте ки ту як ба як мезанӣ умемра ту худат тоқа ҷавоб метиҳӣ, яъне ки барои худат тоқа ҷавоб метиҳӣ. ҳамун ҷинояти вазнинда ҳисоб мешавад одамкушӣ. ана вақте ки талпа ба талпа ҷанг мекунен, мақсад 20 касен, аю тарафам 20 касай, 20 ба 20 мешапен ҳамихелӣ, дар байни як одам мемра, 39 одами дига зинда мемонад. Не ки барои анаму як одам 39 одам ҷавоб метиҳад. барое ки ин ҷангам як вай дора ки ту дар оҷа тамошобинам бошӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. соучастник гуфтад мера ҷавоб метиҳӣ. барои ҳамин ҷавобгариш аки вазниниш ҳамин ҷае ки барои як кас ҳамун 39 кас ҷавоб метиҳад. а так худат тоқа бошӣ, як ба як бошӣ, мисол худат тоқа ҷавоб метиҳӣ. ай ҳама хубаш ҷанг накунем барои ҳамин 39-40 кас барои як кас тирадад накунем. мегзарем ба саволи навбатӣ. як кас дига савол додай, ай ҳамин раҳурӯ агар аблава моро биқапа бара ҳамин ай рӯи қонуна ё ки не? номуш навистагӣ нест иҷа ба фикрам. ай рӯи қонун агар бигирем, бародари азиз, бояд мавтира ба ҷавобгарӣ бикашанд, барое ки мавта хизмати ҳарбӣ мегрезем. давлат вақте ки сар мешава аблава, хонаи ҳар яктаи мову шумо роӣ мекунам повиска ки марҳамат фалонӣ фалонӣ вақти хизмати ту шидагия, яъне ба 18 сола расидагӣ дар ҳеҷ ҷо таҳсил накардасти, марҳамат хизмат биё. не ки дар ин ҳолат мо чӣ кор мекунем? мегрезем ай хизмат. баъду бечораро маҷбур мешаванд ки ай раҳурӯ биқапам барам, барои саллат нест дар часп. ма бигрезем, ту бигрезӣ, уш бигреза, ӯ барои ватан ки хизмат мекунад. аки ма дар инҷа худам мисол овардам, не ки ма худам азбаски ки донишҷӯям, ина 5 курсам дар ҳамин факултати ҳуқуқшиносӣ, ай ҳамин сабаб мара намебаранд хизмат. так аз салини одаморо ма дар назар дорам ки уш бигреза, иш бигреза, ӯ ятаи дигаш бигреза, баъд дар ватан ки хизмат мекунад. яъне ки моро ки нигоҳ мекунад ки ором хоб кунем. мо дар хонаомон ором хобем, не ки якҷо медонем ки ӯ бечораи саллато дар чӣ аҳволанд. шабу рӯз бечораҳо хона мераванд, ма шуморо нигоҳ мекунанд, ватана посбонӣ мекунанд ки тинҷӣ ва амонӣ бошад. ба ҳамин хотир хубаш ки ҳамн повискат меояд брай хизмат кунем, ба фикри ма ки хубтарад. ана барои ӯе ки ҳаққу ҳуқуқ доранд, ай раҳ кашакзада бигиранд баранад, ё ки даст потам меқапанд мебаранд, ахелат ай рӯи қонун ва ё ирам ҳақ надоранд. не ки ай рӯи маҷбуришона мекунанд, накунанд ӯ часта иҷо саллат меравад. ба ҳамин хотир мекунанд. а так ай рӯи қонун мумкин нестае ки шаҳрванд ай раҳ бигирӣ кашакзада ту мошина бор кунӣ, барӣ ҳамн повиска роӣ мекунанд ба хонаи ҳар якташ. повиска ки роӣ кардан ӯ хизмат нарафтанд, хай бечораҳо маҷбур мешаванд баъд ай раҳ биқапанд, ай ягон ҷои дига биқапанд. мақсад ки ҷавоби ту ҳамин буд ба саволат. мегзарем ба саволи навбатӣ. нависед Далер Қурбонов, ному фамилияш. салом ака, барои паспорт кардан роҳи осонша фаҳмонед, бемалол бошад. ака барои паспорт кардан ба фикрам ки ҳама медонад бояд чӣ кор кунанд. мерай ҳамун ҷои зисти справка мегирӣ, ҷо справка мегирӣ, мерай паспорт мисол ҳамин қарор дораи паспорт кардан ба фикри ма ки ягон ҷои мушкилӣ надорад. мушкилиш дар ҳамун ҳолатае ки мисол ту ай 16 сола ки гузашти, ай ҳамун син соле ки ту расидагӣ бояд паспорт бигирӣ, ай ҳамун 1 сол 2 сол дер кардӣ, хай баъд мерай штрафша миспорӣ барои давлат ки ту дар ҳамун вақташ паспорта нагирифтӣ. бе документ бигем гашти 1 сол 2 сол, дар ҳамин ҳолат ту мерай дар давлат штраф миспорӣ ки ман ҳамин тӯли 1 сол бе паспорт гаштам. а так дига ягон ҷои мушкилӣ надорад ки паспорта ягон ҷо давдав кунӣ ё ин сура ё сура. ҳамаш худаш барои мо шуморо муайяне ки ҷо бирем чӣ кор кунем бояд. инак саволои имрӯзаи мо ҳамин қабат барномаро ба охир мерасонем. марҳамат шахсоне ки бо савол доранд дар комментарӣ бинависен ва як хоҳиш ки ҳамин вақти саволотона метаҳен, ҳамун савола хитон 3-4 бор як бор бихонед ки дар хитон фаҳмо бошад, баъд роӣ кунед, мисол комментарӣ мада биёяд,
барое ки ман хушрӯ ҷавобтон метавонам. як хелет менависен, хеле камтар нофаҳмо менависен ё ки ҳам хе саросима менависен, намедонам акима. Саволотонро хушрӯ аҳамият бидиҳем, баъд ҳамин саволҳои пурмазмуну ба маъне боша бо хубтарай ба фикрам. Зинда ва саломат бошен, ҳамакаса барномаҳои нави моро интизор бошен. бо шумо буд Сорбон Сафаров. дар канали мо подписатсия кунен, дар YouTube номи канал Чиба Вай. обод бошен.